ду намояндаи тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳонии бокс дар даври аввал пирӯз шуданд ва фардову рӯзи дигар дар даврҳои минбаъда барои комёбии нав талош хоҳанд кард. 8 сентябр дар шаҳри Екатеринбурги Русия чемпионати ҷаҳонии бокс миёни мардҳо оғоз гардид, ки то 21 сентябр идома меёбад. Нашрияи Фараҷ бо нақл аз Ассотсиатсияи байналмилалии бокси ҳаваскорӣ AIBA хабар медиҳад, ки дар чемпионат 365 варзишгар аз 78 кишвар дар 8 вазн барои ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ талош мекунанд. Бахтовар Сагизов, Баҳодур Усмонов, Шаббос Негматуллоев ва Мирзо Муҳаммад Бахтиёр бо роҳбарии сармураббӣ Мирзо Шамсиев Тоҷикистонро дар чемпионат намояндагӣ мекунанд. дар даври аввал Шаббос Негматуллоев бар Лиридон Нуҳа аз Шветсия ва Баҳодур Усмонов бар Александр Железняк аз Украина дастболо шуданд. дар даври дуюм фарду 14 сентябр Баҳодур Усмонов муқобили Туғрул Эрдемир аз Туркия ба ринг мебарояд. Шаббос Негматуллоев бошад 15 сентябр бо Абдураҳмон Салоҳи Мисрӣ қувваозмоӣ мекунад.